Охирин хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо мешавад. Шалогул Хоҷа ҳастам. Салом. Нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯи имрӯз, 17 май. Тоҷикистону Қирғизистон дар пайи музокирот шаҳрвандони боздоштшуда дар марзро иваз карданд. Ҷамолиддин Неъматзодаро барои навори ҷанҷолӣ ба суҳбат даъват карданд. Кумитаи дин гуфт, ҳоло ӯ дар бемористон аст. Ба ду ширкати ҳавоии русӣ иҷозаи парвоз надодани мақомоти тоҷик боиси дармондан ва овора шудани садҳо мусофирон дар фурудгоҳҳои Душанбе ва Хуҷанд шудааст. Мақомоти Тоҷикистону Қирғизистон рӯзи 17 май шаҳрвандони дар марз боздоштшудаи якдигарро иваз карданд. Гаравгонгирӣ ва баъдан табодули онҳо дар ҳоле сурат гирифт, ки ин субҳ Қоҳир Расулзода, нахуствазири Тоҷикистон, ба минтақаҳои назди сарҳадии Исфара сафар карда буд. Ҳамкорам Абдулло Ашуров таҳаввулоти охир дар марзи Тоҷикистону Қирғизистонро пайгирӣ дошт ва ҳоло бо мо дар студия қарор дорад. Абдулло, салом. Хуб, гаравгонгирӣ дар куҷо ва аз кадом ҷониб шурӯъ шудааст? Шаҳло, ба иддаои мақомоти Тоҷикистон гаравгонгириро нахуст сокинони Қирғизистон шурӯъ карданд. Субҳи имрӯз сокинони Оқсои Қирғизистон ду шаҳрванди Тоҷикистонро, ки ба мусофиркашони газел ҳаракат доштанд, сангсор намуда аз роҳ боздоштанд. Як сокини дигаре ҳам, ки шоҳиди ин ҳодиса мешавад, ба ёрии онҳо шитофтааст. Сокинони Қирғизистон ин се нафарро боздошт намуда ба мақомоти интизомиашон супориданд. Инҷо ёдовар мешавам, ки роҳи маъмулии равои сокинони Ворух ба Хоҷаи Аъло ва Исфара аз тариқи Оқсой мегузарад ва убуру мурури онҳо аз ин роҳ ҳар рӯз сурат мегирад. Дафтари матбуоти ҳукумати Бодканди Қирғизистон ҳам боздошт шудани шаҳрвандони Тоҷикистонро тасдиқ карда гуфтааст, Тоҷикистон ҳам се сокини Қирғизистонро дастгир кардааст. Аммо мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, танҳо ду нафар қирғизтаборонро бо мошин, ки аз роҳи Тоҷикистон мегузаштанд, нигоҳ дошта буданд. Ҳоло вазъият чӣ гуна аст, Абдулло? Оё гаравгонҳо раҳо шуданд ё не? Бале, Шаҳло, мақомоти ду ҷониб вориди музокирот шуданд ва то ин лаҳза сокинони гаравгон афтода аз ду ҷониб табодул шуданд. Се нафар бачаҳои мо газел фурдовара заложникиро гирифтааст, ҳамон худи Оқсояшанда. Боз се нафар қирғизҳои ҳамон ба территорияи мо даст ба ғарқидагӣ, ки ҳозир заложникҳо олуш кардаги, олуш якдигарфаҳмӣ кардану олуш кардаанд. Пас аз гаравгонгириҳо, ба гуфтаи сокинон, равуо ба ҷамоати Ворухи Тоҷикистон низ ҳудуди як соат қатъ ва пас аз музокироти маъмурони корҳои дохилии ду кишвар кушода шудааст. Ин ҳодиса дар замоне иттифоқ афтод, ки сарвазири Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ба минтақаҳои назди сарҳадӣ бо Қирғизистон рафтааст. Сухангӯи ҳукумати шаҳри Исфара гуфт, нахуствазир аз маҳаллаи Хоҷаи Аъло ва ҷамоати Сомониён дидан кард, ки рӯзи 29 апрел шоҳиди задухӯрди мусаллаҳона буданд. Ба гуфтаи ӯ, мақомот тасмим доранд, ки то 6 июни имсол манзилҳои оташгирифтаи сокинонро дар минтақаҳои назди сарҳадӣ барқарор кунанд, вале ӯ пайванди ҳодисаҳои рӯзи душанберо бо сафари нахуствазир рад кард. Ташаккур, Абдулло, барои суҳбат. Ман хотиррасон мекунам, ки низоъ дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон рӯзҳои 28 ва 29 апрел рух дод. Мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, дар ҷанҷоли ахири марзӣ 19 кас кушта ва 87 тан захмӣ шуданд. Ҷониби Қирғизистон эълон кард, ки дар ин ҳодиса 189 шаҳрванди он кишвар маҷрӯҳ гардида, 36 кас ҷон бохтааст. Масъулони Кумитаи дини Тоҷикистон мегӯянд, намояндагони онҳо дар ноҳияи Рӯдакӣ ба таҳқиқи рафторҳои баҳсбарангези сархатиби ноҳияи мазкур оғоз карданд. Сокинони деҳаи Дарёобод гуфтанд, Ҷамолиддин Неъматзода, писари муфтии собиқ Амонулло Неъматзода, дар саҳни масҷид онҳоро дашном дод. Талошҳо барои тамос бо Ҷамолиддин Неъматзода то ин дам бенатиҷа буд. Ба қавли пайвандон, ӯро намозгузорон асабӣ карданд. Афшини Муқим, сухангӯи кумитаи дин, гуфт, Неъматзодаро баъди мураххас шудан аз бемористон муҳокима мекунанд. Номи Ҷамолиддин Неъматзода аз соли 2014 пас аз баҳси ӯ бо рӯҳонии шинохта Эшони Нуриддин расонаӣ шуда буд. Неъматзода он вақт ба Эшони Нуриддин иҷозат надод, ки дар масҷиди зери назари ӯ намози ҷаноза хонад. Хонаводаи як ҷавон дар ноҳияи Восе дар нисбати кормандони комиссариати ҳарбӣ ба додситони низомӣ шикоят карданд. Ба иддаои онҳо, тариқи сарбозшикор ба артиш бурдани фарзандашон, ки бемории рӯҳӣ дорад, боиси хуруҷи маризии ӯ шудааст. Ҳоло бояд гурӯҳе аз пизишкон бемор ва ё солим будани ин ҷавони даъватшударо мушаххас кунад. Тафсилот дар гузориши Маҳмудҷон Раҳматзода. Ҷавони 22-солаи муқими Кулоб Валиҷон Шариповро 10 рӯзи пеш дар ноҳияи Восе тариқи сарбозшикор ва ё аблава ба артиш бурдаанд. Вале волидайни Валиҷон иддао доранд, ки ӯ бемории рӯҳӣ дорад. Ҳоло Валиҷон на дар сафи артиш, балки дар бемористони рӯҳии ноҳияи Рӯдакӣ бистарист. Се касали хабаргирӣ рафта, як гӯшнӯш касал буд, амуро хабар гирифт, ай хонаи ҳамун баромад, ки ҳами аблава хел қапидан, мақсад боркам бурданаш военкомати Восе. Ауҷа духтурша гузарондан, уҷа ҳамаша буд канд. Баъд амуҷа занг монзан, ки ам хел дударта қабидан, амиҷа мондагия, баъд мо рафтем. Пас аз бистарӣ шудани Валиҷон Шарипов, волидайнаш алайҳи кормандони комиссариати ҳарбии ноҳияи Восе ба додситони ҳарбии минтақаи Кулоб шикоят бурдаанд. Дар додситонӣ гуфтанд, ки аз пайи таҳқиқи ин ҳодиса шудаанд. Қарор аст барои арзёбӣ, оё он ки Валиҷон аз назари зеҳнӣ маълул аст ё на, як комиссияи пизишкон таъсис шавад. Қирғанда дидан, гидроварданаш, комиссия гузарондан, чӣ кор кан намедонам, ишқилиб сари қатъи гвардия миллӣ партанаш. Уҷа як шаб истод, сари бо оварданаш военкоми вилоят овардан, иҷа монданаш. Қабул накан, бо чанд балнисага рӯи кан қабул накард, мегӯяд бемори мо нест. Ҳоло ба гуфтаи волидайн, Валиҷон зуд-зуд беҳуш мешавад. Онҳо мегӯянд, ҳамин беморӣ будааст, ки Валиҷон Шарипов дар коллеҷи вазорати дифоъ дохил шуда натавонад. Волидайни Валиҷон мегӯянд, онҳо зидди хидмат кардани писарашон нестанд, вале бемор будани ӯ ва ташхиси дуруст нашудан ҳангоми ҷалб ба хидмат онҳоро маҷбур кардааст, ки садо баланд кунанд. Вале дар комиссариати ҳарбӣ ва комиссияи ташхиси даъвати ҳарбӣ гуфтанд, ки онҳо Валиҷонро аз ташхис гузарондаанд ва ташхис собит карда буд, ки ӯ солим аст. Ин бори аввал нест, ки тариқи сарбозшикор ё аблава ҷалб кардани сокинон дар ноҳияи Восе расонаӣ мешавад. Дар Тоҷикистон ҳар сол ду бор фасли баҳору тирамоҳ ҷавонони аз 18 то 27 соларо ба артиш даъват мекунанд. Мақомот аз бештар шудани сафи ихтиёрони хидмат дар артиш мегӯянд, аммо сокинон аз афзун шудани мавридҳои сарбозшикор. Шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. Бо вуҷуди он ки аз 1 апрел расман ба парвозҳои доимӣ байни Душанбеву Москав иҷоза дода шудааст ва баъзе аз ширкатҳои Русия ҳам ба парвозҳои чартерӣ идома медиҳанд, аммо мавзӯи сафар ба Русия ҳамоно мушкили доғ боқӣ мемонад. Гаронӣ ва камбуди билетҳо аз як тараф ва лағви бидуни шарҳи парвозҳо, ки баъзе рӯзҳо шоҳиди он ҳастем, садҳо нафарро саргардон кардааст. Ба мисли қаҳрамонҳои гузориши ҳамкорони мо Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло, ки мегӯянд, чанд рӯз ба ин тараф аз интизорӣ дар фурудгоҳҳо хаста шуданд. Ин мусофирон дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе дармондаанд. Онҳо як ҳафта боз наметавонанд ба шаҳрҳои гуногуни Русия сафар кунанд. Аксари онҳо аз ширкати ҳавопаймоии Северный ветер чипта харидаанд ва мунтазири парвози ҳавопаймоанд. 11-ум шаб омадагием, ина то ҳозира ина инҷа даем. Агар 30 нафара пурсӣ, 30 совет мегирӣ. Ягон чи аниқша намегирад. Фақат ваъдашон ҳамияе, ки ирӯз мешава, пага мешава, ирӯз мешава, пага мешава. Ин ҳамиҷода гаштем. Ягон ток нест, ягон кас, ягон чи аниқ намегирад. Баъзе аз мусофирон, ки аз минтақаҳои дурдаст ба Душанбе омадаанд, аз он нигаронанд, ки ҳар рӯзи монданашон дар фурудгоҳ ба вазъи молии онҳо зарба мезанад. Худ мо сини Колхозобод омодагем, акам 2 рӯз онҷа хоҳем. Дине аҷо квартира рафтем, хоб кардем. 100 сумӣ додем, хоб кардем. Се бошид билет алишкинӣ мерам, коғази духтар алишкинӣ мерам. Ин чанд сум роҳкиро мешава, чанд хеҷа расход мешава, нест. Ягон кас ҷавобгар нест даи. Биё, бира, алишки биё. Тамом. Пас аз он ки парвози ҳавопаймо сари вақт сурат нагирифтааст, мусофирон маҷбур шуданд дигарбора маълумотномаи ташхиси COVID-19-ро дастрас кунанд. Ваъда доданд, ки ҳамин ҷое ки ҳаста, ҳамин чия, ҳамин худаш ина ҳамин аҳвада мера, иш бесумай мақсад. Мо ира гирифтагем, гуфтанд, ки 100% мо ҷавоб мегем. Мо ина рафтем, аллакай гуфтем, ина нарх 650 сум. Мо сум қадидим, караташан гирифтем, бале. Аз куҷо гирифтем? Ай аҳват тофина. Мо ваъда доданд, ки дуюм караташ бесум не, ки мо уже 330 сум ҳам ду коғаза мо аллакай расход кардем. Намегзарад ягонта? Намегзарад. Ишам уже срокш гузашт. Намегу срокш мегзарад. Корҷиёни тоҷик пофишорӣ мекарданд, ки масъулон бояд ҳар чӣ зудтар тақдири чиптаҳои дар даст доштаашонро шарҳ диҳанд. Як рӯз қабл Сироҷ Азизов, раҳбари намояндагии Северный ветер дар Тоҷикистон, ба Радиои Озодӣ гуфт, сабаби банд мондани мусофирон дар он аст, ки Оҷонсии авиатсияи назди ҳукумати Тоҷикистон ба ширкати онҳо иҷозаи парвоз надодааст. Дар баробари Северный ветер намояндагони ширкати Сибир мегӯянд, ба онҳо низ иҷозаи парвоз надодаанд ва ин амал боиси дар мондани садҳо мусофир шудааст. Мактуб будааст оҷонсии хатсайро ба хатсайро ҷавоби мактубҳоро гардондагӣ. Ҷавоби мактубҳоро гардондагӣ. Намедонам, чӣ ҳолат инҷа бо вай дорад, ки то ҳамин рӯза иҷоза надодааст. Ҳам мусофирон ва ҳам намояндагони ин ду ширкат мехоҳанд Оҷонсии авиатсияи гражданӣ масъаларо ҳар чӣ зудтар шарҳ диҳад. Дар Оҷонсии авиатсияи граждании Тоҷикистон касе ҳозир нашуд, ки мушкили мусофиронро шарҳ диҳад. Дар ин ниҳод гуфтанд, айни ҳол раҳбарашон дар ҷои кор нест ва бидуни иҷозаи ӯ касе ҳақ надорад дар ин бора суҳбат кунад. Айни чунин мушкил дар фурудгоҳи шаҳри Хуҷанд низ ба назар мерасад. Субҳи имрӯз садҳо мусофирони Русия бо хатсайри Хуҷанд Уфа ва Хуҷанд Перм интизори парвоз буданд. Онҳо гуфтанд, ки ҳатто ба мақомоти интизомӣ низ номаи дастаҷамъона карда хоҳони ҷуброн ҳастанд. 14 число омадем, ки самолёт отменить шуд. Гуфтам, переживать накунед, зиқ нашавед, ҳамаи ҳамин расходҳои ини ковида, коғазҳои ковида ба калла мегирад ширкат, гуфтам. Не ки ба калла нагирифтан, ними ай ним зиёдаша ба калла нагирифтан. Дар соли гузашта парвозҳо аз Тоҷикистон ба Русия ба хотири ҷилавгирӣ аз паҳншавии коронавирус маҳдуд шуда буд. Садҳо нафар дар Тоҷикистон дармондаанд ва пас аз 1 апрел, ки дубора иҷозаи парвоз ба Русияро доданд, онҳо талош доранд, ки худро ба ин кишвар расонанд. Гаронии чипта ва камчинии он низ аз мушкилиҳоянд, ки пайваста аз забони мусофирон садо медиҳанд. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Ва Шавкат Мирзиёев, раиси ҷумҳури Ӯзбекистон, рӯзи 10 июн ба Тоҷикистон сафар мекунад. Хабаргузории Азия Плюс аз қавли манобеаш дар ҳукумат навишт, ки сафари Мирзиёев ба Тоҷикистон то 12 июн идома хоҳад дошт. Ба навиштаи хабаргузорӣ, раиси ҷумҳури Ӯзбекистон дар ҷараёни боздидаш аз Тоҷикистон ба шаҳри Хуҷанд ҳам меравад. Манбаъ мегӯяд, Шавкат Мирзиёевро дар Хуҷанд раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ҳамроҳӣ хоҳад кард. Нахустин сафари президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ба Душанбе 9 марти соли 2018 сурат гирифт ва оғози давраи нави ҳамкориҳои миёни Ӯзбекистон ва Тоҷикистон дониста шуд. Ин матлаби охири барномаи имрӯз буд. Ташаккур аз шумо, бинандагони азиз, ки то ин лаҳза моро ҳамроҳӣ кардед. Хабару гузоришҳои дигарро чун ҳамеша метавонед дар сомонаи Радиои Озодӣ зери нишони www.ozodi.org бихонед. Фаромӯш накунед, ки фардо ҳамаи шуморо дар барномаҳо мунтазир хоҳем буд. Худро эҳтиёт кунед, азизон, ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо.